албатта ки бародаро ин хел исследованиёро публиковать намекунанд корпоратсияҳое ки дору мебароранд ё ин ки хӯрока мебароранд барое ки ин хел чизо даво невыгодное. Корпорация бояд дору фурӯша. ва бародаро ссилкае ки дар комментария видео закрепит кардаги шумо метавонед ба ин ссилка гузашта дар бурди ҷанговар бозингаро сум кор кунед. Ва албатта фаромӯш накунед ки ба промокоди канал метавонед бонус ба даст биёрен. ҳам ссилка барои регистрация кардан, ҳам промокод барои бонус ба даст овардан дар комментария закрепит шудагӣ. Бародаро мада салом алейкум, хуш омаден ба канали СМ Sharipov ва бо шумо ҳастам ман балечунара вақта Муҳаммад Sharipov. имрӯз гап мезанем бародаро дар мавзӯи ки чӣ хел моҳи мубораки шарифи рамазон ба организми одам таъсир мерасонад. аз нигоҳи динӣ маълумот ман наметавонам барое ки аймада хубтар худи шумо ҳам бисёриётон медонед ва дар бораи саволу ҷавобҳои динӣ ин кори ҳар кас ҳам неста ва ҳар кас ҳам ҳуқуқ надорад дар ин бора гап занам. ман фақат аз нигоҳи дунявӣ гап мезанам ки медитсина қатӣ мисол олимо таҳқиқот гузарондагиянд таъсири моҳи рамазоне ки дар организми одам чӣ гуна таъсир дорад. агар интерес набоша бародаро марҳамат тамошо мекунед. олимо ба ҳамин хулоса омадагиянд ки дар рӯз хӯрок нахӯрдан ба саломатии одам фоида дорад. асобина барои вазн нагирифтан, дуюм барои уровни холестерин зиёд нашидан дар организм ва касалиҳои қалби, сара бародаро, асаба, тарзи фикра хуб мекунанд. ва як чиз дигаш ҳам шаҳодат метавонад ки агар шумо аҳамият дода бошен ба ягон кор хеле агар сахт банд бошен, кори ҷисмонӣ не, кори умумственӣ, агар ягон фикр қатӣ бошӣ, ҳис намекунӣ гишна будан та мисол соат мегзара, мисол ман худам хелем вақти хӯрок мегзара, чанд соат мегзара та кор қатӣ ҳам хе банд будӣ ва як кор табуд мекунӣ, соата нигоҳ мекунӣ ки уже чанд соат гузаштагиет нафаҳмиде барои чӣ ки уже сар занит буд. Получается наоборот хӯрдани хӯрок дар рӯз асобина чӣ хеле ки олимо меган дар мағзи сар на он қадар хуб таъсир мекунад. ва вақте ки дар организм хӯрок нестай, организм ҳар гуна шлакҳои токсинира, яъне ки чизое ки вредни дар организм ҷамъ шудагия осонтар метавонанд ки организм аз ҳамин чизо озод шаванд. мисол холия ку чизи холира шуштанаш осонтарака чем пра. барои чӣ ки пешиварительни системаи одам дар ин муддат бекора. врачи диетолог Клер Мохи мега ки рӯза гирифтан сабаб мешавад ки рудоо тоза мешавад ва деворои ҳамо ғавз мешаванд ва ҳамин хел процесси аутофаг гира метавонанд ки ба кор будозанд, яъне ки чӣ намуд процессе. дар ин ҳолат клеткаҳои организм худшон худ ба худ тоза мешаванд ва частитсаҳои, яъне ки зарраҳое ки вредни я зараровара дар организм ора мебароранд. ин фақат ин кора ҳамаш дар ҳамун ҳолате мешавад ки организм надора хӯрок, яъне ки тоза холия. олимо дер боз мехоҳанд бифаҳманд ва изучат кардесанд таъсири рӯза гирифтана ба организми одам чӣ хел таъсир дорад ва ба мозг чӣ хел таъсир дорад. фикр мекунем чи аз ҳама ёра хонданда ҳамеё мусулмон шаванд, ба фикри ман мефаҳмам барое ки аллоҳира уже давно медонад чӣ хел таъсир дорад ва барои ҳамин мондагия мисол ҳар як қонуни динӣ мисол барои фоидаи банда кардагия. хай олимои мисол ё скорее всего мисол мусулмон нестанд, ё ҳамаш ну медицински хати мекованд, не ки мекованд бо меоянд бо дар ҳамиҷа местанд. охи ҳамин иша фикр намекунад ки чизое ки ё кофтесанд тоозиро отвеча наёфтесанд уже дар дини ислом ин чиз уже ҳаст. ҳамин қадар aqlшон намегирад ки хезан мусулмон шаванд. ва дар асаб чӣ хел кор мекунад ки клеткаҳои мағзи сара сахт мекунад. проблемҳое ки дар асаби одам ба вуҷуд меяд дар вақти ғам ё ин ки тарс, ёра метавонад ки бартараф кунад. ва дар инҷа гуфта шудагие ки агар одамое ки поста, яъне ки рӯзара дуруст гирифтагӣ бошанд ва дуруст питаться кунанд, образи ҳаётшон дуруст бошад, яъне ки хӯроки хуб бихӯранд, яъне спортам заниматсия кунанд, дида мешавад ки баданшон айруған озод мешавад ва дар ҷои во мушак мешавад. ва яъне ки правилна гуфта чӣ намуд бояд ки правилна бихӯрӣ. ай любой чизои полуфабрикат даст мекашӣ, мисол ай фастфуд ам хе чизои тестайёр местайёр ва аз қанд, ширинӣ, шакар, бештар меваҷот, сабзавот ҳам хел чизо мехӯрӣ. ва бародаро учёниҳо ҳам хел исследованӣ мегзаронанд бо чанд гурӯҳи одамо, бо варзишгаро, бо одамои обычнӣ. дар варзишгаро хела беҳбудӣ дар организми ӯҳо дида мешавад нисбати белоки организм ва нисбати мышечни массашон. ва дар дигар гурӯҳ албатта ки хела беҳбудӣ дар организмшон мешавад, жировой массашон
механба не ки баъди рӯза бо чӣ хеле ки организми шумо буд ба ҳолати аввалаш бармегардад тез. ва ира чӣ мефаҳмонад ки маънои ӯро надорад ки мисол рӯза гирифтани ӯ бесполезна буд. Ба ин сабаб мешавад ки ҳамон одаморо ки исследование мегзарондан сразу баъди буд кардани рӯза тонақати нохӯрок мехӯранд. Организми дам гирифтагӣ мисол резки прыш мекунад, бо ҳамун жиравои прослойкаша мегирад организм барое ки уже омахта буд ки пеша рӯза гирифтан. Ва бародаро чӣ хеле ки бисёри мо шумо медонем, ҳам хеле гап ҳастае ки 3 бор дар як рӯз хӯрдан яъне ки нормал не. ҳама хеле одам бояд бихӯра. ин ҳеҷ кас тавсиқ кардагӣ нест. мо як хеш доштем, як умр рӯзадор буд. Як умр мисол ами то мурдаша, ман мисол майда будам, ӯ мусафед буд дар кӯченда, ами хеле нақлш мекардан ки пешай мо мисол даёшам ами хеле омадагӣ аю то ами ҳозишам мавад чанд қадариша ки ман ёд дорум рӯзадор буд, то мурдаша ам хеле рафт. Нормали буд, здоровӣ буд, ай дигаруда ба қувват буд, ай дигаруда бузбала буд. Ҳозида мисол 3 борам, 5 борам мехӯранд, 6 борам мехӯранд. ира бисёр чӣ мекунад? Чӣ хеле ки корпоратсияи доруброрӣ да выгодная ки одам чӣ шава? Бале, ихтон медонем. Ва корпоратсияе ки хӯрок меброра, удам дар корае ки шумо бихӯрен. ҳози ҳастай мисол чизои тезтайёро, ресторанҳои быстри приготовлениё, мисол фастфудо ба монанди макдоналдс дигар чизо, ҳамин ҷоҳо ҳамин хеле тайёр кардагие ки ва хӯрокҳошон ҳамин хеле ҳастае ки ҳам мисол ба маза мегзарад, ҳар намуд ароматизаторро задагие. Мисол ҳамун булучкае ки ту мегирӣ, бӯи булучкагиш ҳамун бӯш ароматизатор задагие, бӯи просто ҳамун худаш ароматизатор задагие, бӯи ҳамун котлеташда ароматизатор задагие. Полни дурӯғай мисолда. Ва ҳамин хеле тайёр кардагие ки агар ки шумо аҳамият додагӣ бошен, чем дигар хӯрока хӯрдан, агар ӯро бихӯрӣ, тезтар мисол ҳал мешавад дар организми одам. Барои чие ҳамин кор? Барое ки бисёр бихӯра одам. Дар як рӯз 3 бор не, дар як рӯз 6 бор бихӯра. Бале, одамое ки мисол мусулмоно, варзишгарои мисол медонан ҳамин хеле чизора, во пост мегиранд, яъне ки рӯза мегиранд, во барои худшон фоида мекунанд, не ки барои корпоратсиё зарар. Бисёриҳои шумо ҳам хеле сухан медонем ки привичкаи кам хӯрдан и сабаби дига бемориҳоро бартараф кардан аст. Ва аз ҳамада привичкаи бад амие ки ва аз ҳамада одами рафтори бад мекардаги амое ки бисёр мехӯрад. Яъне ки одамизода якчанд кусоки фирмоҳои арабиро шумо дидагиен ҳам хеле басае ки мисол ӯ организми худша зинда биқапа. Ва агар ки мега шумо бихоҳем ки бисёр бихӯрен, не ки ишам правила дора. Аз 3 ҳиссаи желудкара, яъне ки меъдара бояд ки барои хӯрок бимонӣ, ва аз 3 як қисмша барои нӯшокӣ ва мондагиша барои нафас, яъне ки желудкаи ту бояд шиками одам полни пур набоша. Дар желудка барои нафас ҷо гузоштагӣ бошад. Одамои мо то полнус дигами дағма мехоҳад нарафт мега, баъд дига бас мекуна, бояд ки ӯ хеле нахӯрӣ. Профессор Марк Менсон аз университети Ҷон Хопкинс, сардори лабораторияи нейробиология дар якҷоягӣ бо институти миллии оид ба проблемаҳои пиршавии организм якчанд статья публиковат кардагианд ки дар инҷа гуфтагие ки агар ки одам 2 бор дар ҳафта рӯза бигира, метавонад ки риски ҳамин хел касалие ки бисёр машҳура дар байни одамо, Альцгеймер ва Паркинсона рискша кам кунад. Шумо тасаввур кунед бародаро, просто 2 бор дар як ҳафта. Ва дар байни олимо бародаро и уже аллакай дер боз маълумае ки изменид кардани режими хӯрок дар рафти кори мағзи сари одам хела хуб таъсир мерасонад. Яъне ки вақти одам то охира мехӯрад, мисол дар ҳамин қадаре ки дига далчи хӯрда наметавонад, дар ин ҳолат тарзи кории мозг бад мешавад. Агар ки шумо аҳамият додагӣ бошен, ягон вақт пури бад бихӯрен, шуморо даже дига фикр кардан то мефуратон ки ховрен. Ҳамин хел агар дар ягон кас боша бинависем бародаро. Ҳаст ин кор. Барои чӣ ки уже мозг да фикр кардан, думат кардан, тарзи кори мағзи сар қин мешавад. Вақтидон бародаро дар периодое ки мисол бисёр агар занид бошум, фикр қади бисёр занид бошум, ягон корҳои фикрӣ агар бисёр дошта бошум, дар ҳамон периодо ман хароб мешавам. Барои чӣ ки хӯрда наметавонам. Ман худора шукр ҳастая, не ки хӯрда наметавонам. И получается дар ҳамон сабабаш баъди не статьёро хондан, сабабаш аллакай ма да фаҳмоишд ки ҳамияй. То есть ки вақте ки мозг да кор кунӣ дар корай, ура хӯрок памех мешавад. Бале бихӯрӣ бояд барои энергия, не ки чизое ки энергия мета, ин маънои ӯ надорад ки шикамта пури хамир кунӣ. Чизое ки энергия мета ё меваҷоту сабзавоту хӯрокҳои тару тозаву свежа. Рӯза гирифтан яъне ки метавонем бигӯем ки визф мешавад дар мағзи сари одам ва дар ҳамин вақт дар мағзи сари одам тағйиротҳое ба вуҷуд меояд ки ҳар гуна бемориҳое ки дар мағзи сари одам мешавад, ёро бартараф кунад. Ва рӯза гирифтан сабаб мешавад ки памяти одам хуб мешавад ва
тавоноӣ барои аз ёд кардан ягон чиз ё ки ягон чизро омӯхтан. Ва ҳамин хелолатҳое ҳаст бародаро мегӯянд ки рӯза сабаб мешавад ки нервные клеткаҳои нав мағзи сар месозад ва клеткаҳои гиппокамп ва ҳамчунин бародаро барои ДНК барои вастанавид шидани клеткаҳои ДНК ва дар бораи иммунии системаи одамам рӯза гирифтан фоида меёрад. Яъне ки дар ин вақт организм яъне ки аз клеткаҳои кӯҳна аз клеткаҳои мисол безеб озод мешавад ва абнавид мешавад клеткаҳои нав. яъне ки организми одам дар вақти рӯза гирифтан маҷбур мешавад ки клеткаҳои кӯҳнаша ба нав иваз кунад. Чӣ хел як оддӣ када гап задем бародаро, ба мисли перезагрузка кардан мешавад. Мисол як кори оддӣ мегирем, телефони шумо постоянно гирёнай, ура шумо перезагрузит карда наметавонед. Ӯ постоянно гирёнай, постоянно кор кардест. Чӣ қадар муддати бошад барое ки телефон перезагрузит шавад, шумо ӯро бояд хомӯш кунед, аз нав гирён кунед шавад. Правильно? Ва дар вақти рӯза гирифтан яъне ки бигем организм перезагрузит мешавад, яъне ки организм холӣ мешавад, возможност мешавад дар организм ки дар тамоми бадан ки худша абнавид кунад. Ман фикр мекунам ки неми қадар калима уже ҳамаи гапа мефаҳмонам. ва дар статьяе ки ҳамин одамо бародаро апубликоват кардагиянд дар ин ҷо гуфта шудагия ки ба ҳатто рӯза гирифтан пешгирӣ мекунад касалии рака ва диабета. албатта ки бародаро ин хел исследованиёра ин хел статьёра апубликоват намекунанд корпоратсияҳое ки дору мебароранд ё ин ки хӯрока мебароранд, барое ки ин хел чизо даво невигднае. Корпоратсия бояд дору фурӯша, хӯрокабарор бояд ки хӯрокша фурӯша. ин кора гуфтан дар ҳар диво невигднае бародаро. яъне ки хӯрокбарор бояд ки хӯрокаро барорад, ту бояд зиёд бар зиёд бихӯрӣ ва баъдан барои таблетка бихарӣ. Барои чӣ? Бале, маладес, барои ҳал кардан. Вақте диабет шидӣ, бо далш мерай, бо таблетка мегирӣ барои ӯ. Бо дигар касалошам худо накунад ки шиденагар, бо мерай, бо чӣ кор мекунӣ? Бо таблетка мегирӣ. Ва бале бародаро, оҳиста оҳиста ҳам хеле мешавад ки аз фоидаи образи ҳаёти исломӣ, образи ҳаёти мусулмоно тамоми кураи замин ва медитсина ҳам гап мезанад. Барое ки ина уже шидестае ки благодаря интернет ҳамин маълумотҳо уже паҳн шидестае ва ин видеоро бародаро паҳн кунед, дар бораи фоидашам фикр кунед ки ҳар як чизе ки мисол дар дин гуфтагиай, дар ислом гуфтагиай, ҳами фоида доранд дар организми одам. Просто так нестае. ҳамада хайр бародаро, то видеоҳои оянда.